ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. хеле шод ҳастам ки вақти қимати худро дариғ надошта ин лаҳзаҳо шумо бо мо ҳастед ва видеои имрӯзаи моро тамошо карда истодаед. дар имрӯза видео ман мехоҳам ба шумо намин намуд мошинара пешниҳод кунам. озида намуд мошина ҳастад, духтаракое ки пурсон шуда будед, на марҳамат рақамҳои телефони фурӯшанда бо чӣ намуд мошинае ки чӣ моделе ки шумо мехоҳед ба нами рақамҳо занг занед, дар WhatsApp нависед. ино дар душанбе ҳастанд. шумо нависед, пурсон шавед, шумо да ёфта бо нархи арзон ёфта метиҳанд. анами намуд мошина чанд функсиё дора, чӣ хол медуза, бисёр чизои хуб медуза, курпача медуза. анаминора ҳамроҳи столуш 1500 дӯстони азиз, марҳамат тамошо кунед. касоеда ки дар кор боша бо пурратар аз соҳибаш маълумотша бигиред. чӣ хеле ки гуфтам, чӣ намуде мошинае ки шумо дар корай ба кадом нарх, мисол арзонтар агар хоҳед бо арзонтар ёфта шумо да метиҳанд. як чизи дигар ки ҳамин бонуи зебо вай мекунад, курсои дузандагӣ ташкил кардан мехоҳад ва духтарора бо нархи арзон ба шогирдӣ қабул мекунад. занҳои меҳрубон, касоне ки дар тоҷикистон ҳастед, дар душанбе ҳастед, метавонед ки муроҷиат кунед, нависед дар WhatsApp ё имо, албатта ба шумо ҷавоб метиҳанд. марҳамат, ин нархи мошина чӣ хеле гуфтам, 1500 бо ҳамаи намин столу ҳамаи чизошкати якҷоя. чӣ хеле гуфт, материалҳои тунукам медуза, коғаз монда медузи материали тунука. ана ин намудаш боша, ҳозир шумода нишон метиҳам. ин намуд мошина 1200 сомон дар ҳолати хуб. ин мошинаи ваяй ба фикрам Ямата. набинед чанд функсия дора, чанд оператсияро ба анҷом мерасона. иш 1200 сомон нархаш. и бестолай. касоеда ки дар кор бошад, чӣ хеле ки на гуфтум, бо пурратар аз ҳамин соҳиби ҳамин мошина маълумот гиред. дӯстони азиз, мошинаи навай. на марҳамат тамошо кунед. агар ки бисёриҳо пурсон шуда буданд дар бораи мошинаҳои кӯҳнабозор, бо ма ки рафтам бо видео мекунам. дӯстони азиз, айни замон ма дар Корвон Сити, мана марҳамат бисёр видеома ма аз аминҷа ба навор мегирам ва таги нависо гуфта гап мезанам. мана марҳамат Корвон Сити анами тарафи Оптовияй. касое ки намедонанд, касое ки мисол дер боз дар ватан нестанд, баданаи раҳа бинед, анамҷа ваяй контейнери сабз истодаги, ана вай таги нависо сар меша ҳамин тарафда. ҳозир ки раҳо кандаги анами хе ҳоладае. баъд бисёри видеои мо аз анамин тарафай таги нависо гуфта ҳамиҷара ма дар назар дорум. дохили бозор ҳамин рядкати медроӣ пеш аз якум дарвозае. якум дуюм ряде ки аз амиҷа ҳастам, якум рядаш паплинояй оптумуш, дуюм ряд боша материалҳои вай қиматӣ. тамошобинони азиз, ҳозир ма дар бозор дар якум дарвоза якум рядаем. иҷада бисёр куртаҳои духтагӣ тайёр ҳастай. ина марҳамат тамошо кунед. нархошон гуногунай, вобаста ба духтуш, вобаста ба материал. ҳамин нархҳои амино чӣ мекунанд, фарқ мекунанд. мисол ами куртаҳо аз 50 сомона сар мешавад то 150 сомонара. курта почаи духтагӣ 50 сомонош паплино, размерои майда. инай куртара бинед, ороиш дода шудагиай. рости ҳар як куртара ман вайша ҷудогона нархоша напурсидам, фақат ки анамин умумӣ нархша пурсидам ва ҳамин дузанда ба мо фаҳмонд ки аз 50 сомон то 150 сомонара ҳастай.
марҳамат тамошо кунед. Касое ки мехоҳед харидорӣ кардан, ина биёед бозор корвон, якум дарвоза тарафи оптову якум рияд. Анамин намуд куртоҳо фурӯхта мешава. ҳозир ки аллакай фасли сармо оғоз ёфт, хунукӣ ки ҳаст, анамин намуд материалҳои резинкаву ламираж курта кардагиян. бо пешошона бинед ваяй ороиш дода шудагияй. худаш ҳами ороишаш чӣ қадар қимат меиста, ҷудогона нархи духтуш. мисол куртаҳо барои занҳои калон низ ҳаст. чанд фасоное ки мисол занҳои калонтар нисбатан мепӯшанд. марҳамат бинед. вилюра иям гиребондор. чӣ хеле ки нав гуфтам, куртаҳо 50 сум, 100 сум я 150 сум ҳам хел нархҳо доранд. яна инош боша, комбахташон боша, камакак бо дигар хелтараи нархошон. ино ламираж нестанд, встреча комбахт нестану комбахти тозаян. ина бинед. аз размерои майда сар мешава то анамин барои занҳои калон бо мисол то размерои 52. ёра нархошон дӯстони азиз аз 180 сомон болоя. инаи куртои комбахтора. касое ки мехоҳа омада бо худшон нарх наво карда аз худи анами бозор бо харидорӣ кунанд. чанд намуда бинед. ё ҳамаш курта почаян дӯстони азиз. ида ами гарданошон ами почаш кашолай. набинед чӣ хел комбахтои хушрӯ. иҷа остин калта ҳастай, остин дароз ҳастай, ҳамаи духт ҳастай. пешакошон ҳар хела духтагай, ҳам ороиш додагай, ҳам ваяй, ҳам накладной кокетка дора, ҳам риглан духтагай, ҳар хела. бо дузандаҳо агар тамошо карда истода бошанд хичобо мефаҳманд. як чиз дигар ки иҷада бояд шумо вақте ки харидорӣ кардан хоҳед, нархи арзона дида як бор аҳамияти духча, баъд бисёр вақт паплино нашушта духтагиай. аз анами сабаб тамошобинони азиз инора пурсед. мисол куртое доранд ки камакак қиматтарай, 10 сум 15 сум қиматтарай, вале шуштагиай. мисол духтуш баъд ҳамаш риглан задагиай. анаиш ламиражи қиматӣ. на марҳамат бинед чӣ хел хушрӯ духтагиай. ҳангоми бо ира вақте мепӯшӣ ё ин ки аз наздик бо мебинӣ, тамоман бо хеле хушрӯвай. на марҳамат остинашон ҳам хел духтагиай. аз ин бо ана хеле ороиш дора. ламиражи аднатони чӣ хеле гуфтам, ино ҳамаш поча доранд. куртаи зоран яъне. иҷада халатҳо ҳастай. халатҳошон дӯстони азиз паплиношон 80 сомонай халат. ино бепочаян. инаи вилюро ғафстаракош то 180 ба фикрам то 180 сомонай нархошон. аз 100 сомон то 180 сомонай нархошон. и барои занҳо мисол касое ки анами намуд халатҳои тугмадор мехоҳанд, анами хел халатҳо. марҳамат тамошо кунед. иям анамин якум дарвозаи корвон тарафи оптову якум рияддай дӯстони азиз. баъзан дар комментариҳо рости гап вай меган шумо як гап 10 бор гуфтед, тамошобинони азиз охир як чизама 10 бор мефаҳмонам, бо анавая гаштарака савол метиҳанд ки и куҷо да буд. намефаҳмам баъзеҳо. барои ҳавай ҳама бо такрор мекунам. бахшиш агар ба касе нофурам боша. марҳамат анаи намуд паплино чӣ хеле гуфтам аз 50 сомон оғоз меёба ва ёшон нархошон. инора тамошобинони азиз размерои майдаш бисёрай, яъне барои наврасон. дӯстони азиз анаи намуд паплино ҳастай. ино бисёр паплинои хушрӯ вале доинг нестанд, сангча доранд. сангчаашон 3D нест, вале сангчаи хушрӯ доранд. гулошон ҳамаш гулои чӣ хеле меган
хушрӯви евростил дора бисёраш. Оптовӣ 55 сомонӣ. 3 метрш 55 сомон. Марҳамат, тамошо кунед. Ман бузур рафта будам ба якбора ирам ба набор гирифтам. Бинед 3 метр паплин 55 сомон, паплини нигиндор.